салом дӯстон, ҷустуҷӯи ҳамлагар барои Манчестер Юнайтед ҳоло ба ду номзад маҳдуд шудааст. Дар ҳамин вақт Ливерпул на фақат бозингар мехарад, онҳо як клуби дигарро ҳам хариданӣ ҳастанд ва Нюкасл боз як маротибаи дигар шарманда шуд. Ин аст барномаи хабарӣ ва ман Муҳаммад Гаиров. Дӯстон, бозии квалификатсияи Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсия идома доранд ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед, зеро дар он ҷо ҳама вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Агар дар вақти регистратсия карданд промои махсуси мо AMG 0777-ро ворид кунанд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. ҳамлагари бо таҷрибаи премер лига ё ҷавоне ки метавонад хеле бузург шавад, киро интихоб мекунед? Ҳама медонанд ки Юнайтед як ҳамлагари нав меҷӯяд. Сабр барои Хойлун тамом шудааст ва бозингари дигар Зиргзе ки баъзан бозӣ мекунад ҳоло ҳанӯз омода нест ки пешсафи ҳамлаи даста шавад. Ман намефаҳмам барои чи МЮ барои Николас Ҷексон талош накард. Ин метавонист як трансфери хотирмон шавад, лекин ба гуфтаи Лори Уитвелл аз Атлетик ҳоло ду номзади асосӣ ҳастанд: Оли Воткинс аз Астон Вилла ва Бенямин Шешко аз РБ Лейпциг. Агар бо Воткинс назар кунем, ӯ метавонад як варианти арзон бошад. Ӯ 29 сола аст ва гуфта мешавад ки метавонад ӯро бо 40-45 миллион евро харанд. Вале ман ба ин бовар надорам. Вилла аллакай дар зимистон аз Арсенал барои 60 миллион даст кашида буд. Ба фикрам ҳадди ақал 50 миллион мехоҳанд. Аммо Воткинс бозингари боэътимод аст. 5 сол пайҳам дар Премер Лига 10 ҷамъи гол задааст ва 3 мавсим пайҳам 20 ҷамъ гол ва пас додааст. Ин усул ба тарзи пешини хариди Куня ва Мбемо шабоҳат дорад, бозингароне ки аллакай худро дар лига нишон доданд. Юнайтед солҳои охир аз хариди бозингарони умедбахш чанд маротиба зарар дидааст. Аммо Бенямин Шешко як имконияти ҷолиб аст. Агар ба истеъдоди табиии бозингарон нигоҳ кунем, шояд мисли ӯ ҷавони беҳтар набошад. Баланд 195 см бо суръат, техникӣ ва зарбаи қавии пои рост дорад. аз ҳамин сабаб ҳама клубҳои калон ба ӯ диққат дода истоданд. Аммо се мушкиле аст ки Юнайтед бояд ба онҳо диққат диҳад. Якум, ӯ ҳоло пурра омода нест. 21 гол дар 45 бозӣ ин хуб аст, вале аҷиб нест ва ҳеҷ кафолат нест ки дар Премер Лига ҳамин хел бозӣ мекунад. Дуюм, нархаш баланд аст. Ба гуфтаи Фабрицио Романо, ӯ аз 70 то 90 миллион евро арзиш дорад. Ин барои бозингари ҷавон маблағи калон аст. Сеюм, Нюкасл низ сахт ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад, зеро мумкин аст Исак дастаи онҳоро тарк кунад. ҳамин тавр шумо кадом бозингарро мехоҳед бинед? хабари дигар аз Премер Лига. Ливерпул пулҳои калон сарф мекунад. онҳо аллакай 265 миллион фунт харҷ карданд ва ният доранд боз бештар барои хариди Исак сарф кунанд. Лекин дар як вақт онҳо мехоҳанд як клуби дигарро ҳам харанд ва он клуб Хетафеи Испания аст. соҳибони Ливерпул, ширкати Fenway Sports Group, кайҳо боз мехостанд як клуби дигар гиранд. аввал бо клубҳои Бразилия гуфтугӯ карданд, пас гуфтушунид бо Бордо буд, вале он ноком шуд. баъд кӯшиш карданд ки Малагаро гиранд, вале ҳамон ҳам нашуд. ҳоло бошад Хетафи номзади асосист. ба гуфтаи The Athletic, FSG бо соҳиби Хетафи муносибати хуб доранд ва нархро тақрибан 100 миллион фунт муайян карданд. шахсан ман тарафдори ин кор нестам ки як ширкат якчанд клубро идора кунад. ман фикр мекунам ки ин барои футбол хуб нест, лекин ҳоло бисёр дастаҳо ҳамин корро мекунанд ва барояшон кор медиҳад. ҳамин аст ки аст. аммо як даста ки айни ҳол кори хуб намекунад Нюкасл Юнайтед аст. қиссаи охир бо дарвозабон нишон медиҳад ки онҳо бозингарони хубро ҷалб карда наметавонанд. онҳо мехостанд Ҷеймс Траффордро гиранд ва ҳатто барои ӯ 27 миллион фунт пешниҳод карданд. лекин ногаҳон Ман Сити ҳам ба мубориза ворид шуд ва бозингари 22 сола гуфт ки ба Нюкасл намеравад. онҳо умед доштанд ки бо Исак ва Экитеке дар ҳамла ва дар дарвоза як дарвозабони ояндадор дошта бошанд, вале ҳоло танҳо Арон Ремзелро ба иҷора гирифтанд. ҳеҷ Траффорд, ҳеҷ Экитеке ва шояд дигар Исак ҳам набошад. ҳоло танҳо ду трансфери муваффақ аз 9 кӯшиш доранд. бале, Ремзел бад нест. шояд Попра аз ҳайати асосӣ набарорад, вале аз дигар дарвозабонҳои даста беҳтар аст ва шояд дар оянда рақами 1 шавад. худи ин харид бад нест, вале агар ба кулӣ нигоҳ кунем, барои Нюкасл ки интизориҳои зиёд дошт, натиҷа заиф аст. дар ҳамин вақт рақиби асосии онҳо Сандерленд бе мушкилӣ бозингари
бозингаронро мехарад. Онҳо аллакай барои 6 бозингар 100 миллион фунт сарф карданд ва ҳоло Гранит Ҷака бо нархи 13 миллион меояд. Ҳарчанд мураббии пешини ӯ намехост ӯро раҳо кунад ва пешниҳодҳои бештар аз Арабистони Саудӣ ва Туркия буданд, Сандерленд тавонист ӯро бигирад. Соҳиби клуб, як соҳибкори швейтсарӣ немис, худаш сахт мехост Ҷакаро бигирад ва акнун Ҷака дарҳол капитани даста мешавад. Ин як трансфери ҷолиб аст, вале каме ҳамдардӣ ба Байер Ливеркузен ки бозингаронашро як ба як аз даст медиҳад. Дӯстон, бисёр хабарҳои дигар дар Телеграм канали ман мебарояд. Дароед обуна шавед, ссилка дар описаниya ин видео. Ин буд ҳамаи хабарҳои имрӯз. Хайр, дар паноҳи Аллоҳ.